ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шоҳроҳи Душанбе ҳисор қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи шаҳри Ҳисор. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин гардиш ҷойгир аст, деҳаи Ваҳдат. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин кӯча медорем, 11-ум кӯча. Аз ин тараф мо омадем ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 7 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. Бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бе ғарзи курпача ва пасуда. Дигар ҳамаи чизҳояш меистад. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо меҳмонхона, дар инҷо бошад боз 3 ҳуҷраи дигар, ошхона ва ҳаммом. аз ин тараф бошад кладовка, ошхона, ҳоҷатхона ва оғилхона ҳаст дӯстони гиромӣ. ва аз ин тарафам боз як бинои иловагӣ. ва ин бочкаи об мебошад 5 тоннага дӯстони азиз. Дар ҳавлӣ 2 бочкаи об аст, якташ 5 тоннага, дигариш 3 тоннага. Ин бошад даруни бино. дар инҷо ошхона, ҳаммом, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ошхона дӯстони азиз, дар ҳавлӣ 2 та ошхона ҳаст, якташ дарунӣ, мана ҳамин ошхона мебошад, яктаи дигараш боз дар берун. хона бо барқ ва об таъмин мебошад ва чӣ хеле ки қайд кардем, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва бо таъмири нағз таъмин аст. хонаи харидорӣ мекунед, медороеду зиндагӣ мекунед. ин бошад ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. дар инҷо дуюм ҳуҷра, ин ҳуҷраам ҳуҷраи хоб аст. ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. дар ҳавлӣ боз як меҳмонхонаи дигар аст, дараш алоҳида мебошад. мана ҳамин меҳмонхона, яъне 4-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 7 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. ҳама дарахтҳои ҳамин боғ мевадиҳанда мебошанд дӯстони гиромӣ. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамин ҳардуи ҳуҷраро метавонед ба дилхоҳ намуд ҳуҷра табдил диҳед дӯстони азиз. ин бошад ҳоҷатхонаи берунӣ ва дар инҷо бошад оғилхона. ва дар ин бино бошад ҳаммом, боз як ошхонаи дигар ва боз як кладовкаи дигар аст. чӣ хеле ки мебинед бо ғишти пухта сохта шудааст. ин дуюм ҳаммом мебошад дӯстони азиз, метавонед бо алов гарм кунед. ин бошад дуюм ошхона дӯстони азиз. ин бочкаи оби 3 тоннага мебошад мана ҳамин. ва инҷо кладовка. дар ҳавлӣ 2 ҳаммом аст, 2 ошхона, 2 кладовка ва 2 бочкаи оби 5 ва 3 тоннага. нархи ҳавлӣ бошад 1,600,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.